Салом бинандагони Хабар ТГ, ман Абиҷои Юсупов бо шумо мебошам. дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. ҳукумати Москав тасмим гирифтааст сар аз соли 2020 арзиши патентро бозам гарон кунад. Шаҳрдоди Москав тасмими қиммат намудани патентро ба коҳиш додани сатҳи ҷинояткорӣ миёни муҳоҷирон арзёбӣ намудааст. интизор меравад сар аз соли 2020 патент барои муҳоҷирони корӣ дар Москав боз ҳам қимматтар шавад. қарори мазкур дар ҷаласаи раёсати ҳукумати шаҳри Москав гирифта шуд. гуфта мешавад ҳамакнун нархи патент аз 5000 рубли Русия феълӣ то 5350 рубл гаронтар мешавад. гарон намудани арзиши патент барои муҳоҷирони меҳнатӣ дар Москав давоми ҳар сол ба ҳукми анъана даромадааст. агар соли 2018 арзиши патент 45000 рубл буд, бо гузашти ҳамагӣ 2 сол онро то 5350 рубл қимматтар намуданд. маврид зикр аст ки арзиши миёнаи патент дар тамоми минтақаҳои Русия ба 3,9000 рубл баробар аст. қаблан раиси ҷумҳурии Русия Владимир Путин аз мақомот дархост карда буд ки гирифтани патентро барои муҳоҷирони меҳнатӣ дастрас кунанд ва ба он дигар гаронеро замм накунанд. зимнан шаҳрдории Москав Сергей Собянин далели боло рафтани арзиши патентро бо коҳиш ёфтани сатҳи ҷинояткорӣ дар Русия аз ҷониби муҳоҷирон арзёбӣ намуд. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. чӣ хеле ки дида истодед, рӯз ба рӯз ино ҳар сол як баҳонаву як патентро қиммат мекунанд, як чиро баланд мекунанд ки намедонам таъини ино чӣ аст ва патент ба мо лозим аст ё не, ва барои чӣ Тоҷикистон ба таможини союз намедарояд. ҳатман нависед дар комментария ки барои чӣ мардуми тоҷики мо азоб кашида истодааст. хеле ҳам азоби гӯраша кашида истодааст дар Русия.